Ассалому алейкум духтарако, хуш омадем ба канали мо. Мана имрӯз ман борои дигари ма қабул кардам духтаро. Ин бошадам хемохем. Хемохем беҳтаринай духтаро. Касе да дар кор мешавад метонин рақамҳоеро екренда занг занен, ман ба шумо дастрас мекунам дар куҷое ки набошен. Хо дар Тоҷикистон бошен, хо дар Россия бошен духтаро метонин заказ кунен. Ин хемохем беҳтаринай. Одамое ки касали пӯст доранд, қанд доранд, сафедпӯстӣ доранд, псориаз доранд, одамое ки мисол фарзанд надоранд, одамое ки касали миёншон дард мекунад, сӯзиш мекунад, ана барои ҳамаи ами касалиҳо давоае. Баъд мепурсен, савол мешавад барои чӣ барои ҳамаи касалиҳо давоае? Барои он ки ин лимфаҳои хуни одамро тоза мекунад духтаро. Бо чӣ саволо мешавад метонед нависен, бо шумода муфассал ман гуфта мегзарам. Ана имрӯза бори мо ин ами хемохема. Хемохем ана ҳамин пачка дорад. И як пачкаи худша, и яктага дорад, бо чортага дорад барои заказ кардан духтаро. Намин китобчаи худша дорад, мисол тарзи истифода бариша нависондагия, неки иҷада англиси нависондагия духтаро. Чӣ хел хурданша мисол метонем, оли иншоалло бо тарзи тайёр карданшам гуфта мегзарам дар дигар видеоҳо. Мана дар дарунаш мисол 10 та коробкача дорад. 10 дона коробка дорад. Ҳар як ами коробкаҳои мо дар дарунаш 6 донаи стик дорад. Яъне дар умум ана ҳамин хемохем 6 дона стик дорад. Ҳар як стикаш 20 мл духтарако. беҳтаринай духтарако. Метонен гирен истифода барен. Модарои калонсол шудагиян аллакай ин қувват метиҳад ва ёда. Иммунитетшона ба қувват мекунад. Метонен барои модаро, барои падаро, мисол барои очаҳо метонен заказ кунен. Ин беҳтаринай духтарако. Ина ман вақте ки заказ кардам духтаро, манда ина ҳамин падарка омадагия. 1 кило духтаро бовар кунен, 1 кило беҳтаринай. Накун биёем мекушоем, бу мекунем ки чӣ хелай. Набинен маҳкамай. Ина ма дар пеши шумо мекушом. Бӯи лимон дорад духтарако. Лимонай лайм ба фикрам. Лаймай ака буш монанди лимонай. Истифода мебарем иншоаллоҳ кати мисол корбас карда мебинем чӣ хелай. Ина ин бо қати худаш дозатари худша дорад. На духтарако падарка метиҳан иша қатиш яҷоя. ман фикр мекунам ки ин шумода чандин вақт да мебара. 1 кило ай духтаро бовар кунем беҳтаринай. Пасуда шӯякай. Барои пасуда шуштан. И кати метонем меваҳорам шӯен, пасудаи кӯдакорам бошен духтаро. И ягон химикати вай надорад. Аллакай барои кӯдакоам тавсия кишидай, ин химикати надорад дар инҷа. Барои ин духтаро мо пешай ин коробка заказ кардагием. Ина аку нав монда истам видеоро, ино аллакай холиан духтаро. Иноро хурда шудагием. Иш бо нав заказ кардагием духтаро. Метонен шумо ҳам мисол заказ кунед.